милисияи тоҷик амалан 6 феврали соли 1924 таъсис ёфтааст. маҳз дар ин сол комиссарияти халқии корҳои дохилии ҷумҳурии мухтори шӯравии тоҷикистон таъсис ёфта, аввалин комиссари халқии корҳои дохилӣ ҳам Абдулло Ёрмаҳмедов таъин шудааст. имрӯз милисияи тоҷик дар шароите ҷашни худро таҷлил мекунад ки як ҷанги шаҳрвандиро паси сар карда таи 10-солаи аввали асри 21 аз чандин имтиҳоноти ҷиддӣ аз ҷумла барқарорсозии амният дар тоҷикистони баъди ҷангӣ гузаштааст. аксаран амнияти шаҳрҳои бузурги тоҷикистонро баъди ҷанги шаҳрвандӣ ба заҳмати пулиси тоҷик рабт медиҳанд ва бо он ки ба вуҷуди фасод дар ин ниҳод ишора мешавад, аммо ҳамзамон гуфта мешавад ки нақши ин ниҳод дар саркӯб кардани ҷангсолорӣ дар тоҷикистон хеле муҳим аст. бино ба иттилои расмӣ, дар умум таи солиёни истиқлолият 1700 нафар кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҳангоми ифои вазифа ва таъмини амният ҷони худро аз даст доданд. дар тӯли солҳои истиқлолият милисияи тоҷик як симои миллии худро пайдо кард ва ҳадафҳои миллӣ ва ватандории худро ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандони худро иҷро карда истодааст. хушбахтона солҳои охир ҳатто бо роҳбарӣ ва дастурҳои роҳбари давлат як тасмиме пеш гирифта шудааст ки як ислоҳоти куллӣ дар сохторҳои вазорати умури дохила ё милисияи тоҷик бояд ки гузаронида шавад. аммо бо вуҷуди ин ҳама, исми милисия ҳомии ҳуқуқу пуштибони мардум дар солҳои ахир борҳо дар қазияҳои марбут ба фасоду зӯроварӣ зикр шудааст. ошкор шудани баъзе қазияҳои зӯроварии пулис ва боздоштшудаҳо ва рабт гирифтани исми бархе аз кормандони ин ниҳод бо ришва мавориди эътимоди сокинонро ҳам нисбати ин ниҳод то ҷои коҳиш додааст. дар як суҳбати сарироҳиам аз сокинони шаҳр мо пурсидем ки милисияро чӣ гуна дидан мехостанд. вақте ки кори инсон назди ба ё меғалтад, ман мехоҳам ки ба ё бо адолатона рафтор кунанд. чӣ хеле ки ба оилашон рафтор бояд дошта бошанд, нисбати мардум ҳам ҳамхел бояд дошта бошанд. милисияи тоҷика бибинем ки дар ҳақиқат хизматгори халқ бошад, дастгири халқ бошад, ба боварии халқ сазовор бошад. аммо масъулини вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ба ин таъкид мекунанд ки ҳамкорӣ ва ҳамоҳангии онҳо бо ҷомеа сол аз сол густариш ёфта, эътимоду боварии сокинон ба кормандони ҳифзи ҳуқуқ ҳам бештар мешавад. вобаста ба ҳамин ҳамкории милисия бо ҷомеа буд ки тамом ҳамин баҳри пешгирӣ кардани тамоми ҷинояту ҷинояткорӣ дар ҷумҳурӣ шабу рӯз ҷони худро дареғ надошта баҳри гулгулшитони ватани азизи хиш кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҷони худро нисо карданду баҳри хурсандӣ ободии ҳамин мулку диёр хизмати соф дилонаи худро мекард. рӯзи милисияи тоҷик дар ҳоле таҷлил мешавад ки аз 3 соли пеш ислоҳоти ин сохтор ба тадриҷ ҷараён дорад. тоҷикистон яке аз 3 кишвари осиёи марказӣ аст ки ба ислоҳоти ин соҳа даст задааст. тибқи барномаи ислоҳот дар баробари табдили номи милисия ба пулис ҳамчунин дигар тағйиру иловаҳо низ дар назар гирифта шудааст. ҳадаф аз ин ислоҳот ҳам бар гуфтаи мақомот боло бурдани эътимоди мардум ба кормандони умури дохила ва ба ҳомии воқеии қонуну тартибот табдил додани онҳост.